Rahmatulloh бародарони аҳли ислом, мо нав аз худи граница баргаштем омадем. Баъд хеле мошин баргаштем бародаро ба Kia Comfort. Ина мошина ози ишонтон метам. Нигоҳ кунед чӣ хел мошина беҳтарин мошина бародаро. Кадоме граница равай. Оз мо на мошина дурунша ишон метем, номерошам мегем. Мо ина 6 нафар граница рафтем. Чӣ хеле мошин қати Kia қати. Ина нигоҳ кун ягон мошин итари граница да бар бо алиш куни ба дига мошин не бародаро. Ина марҳама нигоҳ кунед. Ина нигоҳ хурд хрока дестен навай граница мо баргаштем. Иншалло соқ саломат бурмона, соқ саломат овардмона. Ина хеле мошин қати ози мо номероша мегем. На 6 нафар бародаро ҳастем. На инҷада граница рафтем омадем. На ко ҳаста на диташ хано хати сета не бародар хати 4 та яташ сафи пешта яташ ақиб дай бо бовар накуне. Ина ишонтон метам дидесен намио ята мақсад ам граница қапидем. О яча граница қад неки нагреза ус нарава мора фрем накуне на миграцион кор ози ишонтон метем бародаро ин ал ислом нигоҳ кунед. Немира нао гирифтагием. Ина нигоҳ хайра меган мулло. Ина миграцион кай муллора ишонтон додем бародаро. Олна номерои шофёра мемонем дар пеши экрана мебинем кадоме граница рава бародаро. Ҳамон номеро да занг бизанен. Фаҳмиден лобой соат лобой время ами акам дар хизмати шумо. Номи акай мо чӣ ном дорад? Акай бозор. Ина мошинаш, ина мошин қати мебара, ҳамин мошин қати миёратона. Ягон намуд мошин қати бугу алиш кина, ихели кина не бачо. Дикте сантона чӣ хели мошин қати мерен миен. ҳамаи ҷош да мебара, ҳамаи ҷош иншалло соқ саломат миёратон. Ягон камбудӣ надора. чӣ хел кадом соате занг бизан ҳамон номеро WhatsApp, имо, Telegram, Instagram ҳастай. ҳамон номеро да занг занем бигӯен акай бозорин бале мегӯяд тамом. Занг мезанед лубои соат кортона буд мекунед нако нигоҳ кунед нигоҳ. Намо на омадем заправка да бо ҳам заправка кардем. На гир дидесен на нигоҳ. Ина акай бозорбека оз мо номероша мемонем дар рӯи экрана. Номерора нигоҳтон мекунем мегем тона чандай. WhatsApp дора, имо дора бародаро. Ина дар ози номерора мемонем ака номерора. Ози мо дар рӯи экрана мемонем номерора да ҳамин номеро занг бизанем на нигоҳ кунед. Уну шофёр мона на акай бозор иш меган муло иш брачкай. Хай боқи дар амони худо бошен на нигоҳ кунед. Бачаҳо чӣ гуфтани дорен? Да бачакои граница рав. Биё биё ина марҳамат марҳамат чӣ гуфтани дорен?